ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҷавонон тамоми шароитҳои дараҷаи олиро фароҳам овардааст, то ки мо озодона таҳсил кунем, мутахассисони баркамоли муҷаҳҳаз бо донишҳои замонавӣ ба воя бирасем ва дар рушди минбаъда ва пешрафти устувори кишвари азизамон саҳмгузор бошем. Мутаассиф аз он ҳастем, ки имрӯз ҷавонони Тоҷикистон гумроҳ мешаванд, ё ин ки дараҷаи сабаби бесаводӣ бошад, бефарҳангӣ ё дур мондан аз таҳсил пойбанд ва шомили гурӯҳҳои ифротию тунгаро мегардад. Аслан дар ҷомеа мо бояд ба ақли солим ва хиради неки худ такя карда роҳи минбаъдаи худро интихоб созем, чунки фардо мо пушаймон нагардем, зеро пушаймонӣ оқибат суд надорад. Тоҷикистон баъди касби истиқлоли давлатӣ дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқ қабул намуд. Аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, Стратегияи миллии сиёсати давлатии ҷавонон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020, ҳамчунин консепсияи сиёсати ҷавонон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2014 мисоли барҷастаи гуфтаҳои боло ба ҳисоб меравад. ҷавонони имрӯзаро зарур аст, ки ба ҳамаи ин имконатҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумат содиқ бимонанд ва шукрона аз он кунанд, ки дар чунин ватани биҳишросо, ки дар самояш кабутари солҳо иттифоқ дар парвоз аст, зиндагӣ ва ба воя мерасанд.